ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг ташвишовартарин ҳолатҳоянд, ки аз риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ сарчашма мегирад. ҳафтае гузашта садамаи пурфоҷиа дар ноҳияи Мастчоҳ 4 нафарро аз ҳаёт маҳрум кард. ҳамчунин дар шаҳрҳои Конибодому Панҷакент пахши пиёдагар бо оқибати марг ба қайд гирифта шуд. навор ва тафсилоти ҳодисаҳо дар гузориши навбатӣ. риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ дар як межа задан метавонад зиндагиро тағйир диҳад, чуноне ки бо ҳамин сабабҳо дар ноҳияи Мастчоҳ садамаи пурфоҷиа риштаи умри 4 нафарро канд, ки ҳамагӣ ҷавон ва дар авҷи камолот буданд. Санаи 14 май тахминан соати 20:45 ронандаи автомашинаи боркаши тамғаи КамАЗ Муллоев Абубакр Нуруллоевич, соли таваллудаш 1987, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти росторовути ноҳияи Деваштич, ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Хуҷанд ба самти ноҳияи Мастчоҳ дар километри 347 роҳи нақлиётгарди Душанбе Хуҷанд-Чаноғ, ҳудуди ҷамоати деҳоти Палдораки ноҳияи Мастчоҳ, бо мақсади гардиш намудан ба тарафи чап, чораҳои бехатарии ҳаракати роҳро наандешида ба воситаи нақлиёти аз самти муқобил ҳаракат карда истода тамғаи ВАЗ 2106 таҳти идораи Ҳасанбек Алиеви 28 сола сокини шаҳраки Суғдиёни ноҳияи Мастчоҳ роҳ надода гардиш намудааст, ки расиши шадид байни ду нақлиёт сурат мегирад. Дар натиҷа дар баробари осеби техникӣ ва тағйир ёфтани шакли сабукрав, ронандаи ВАЗ 2106 Алиев Ҳасанбек Хосимович ва 3 нафар мусофири сабукрави мазкур Фаридун Шодиев, соли таваллудаш 1992, Сафаралӣ Охунов, соли таваллудаш 1995 ва Фаридун Давлатзода, соли таваллудаш 1998, истиқоматкунандагони шаҳраки Суғдиён ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. ҳамчунин мусофири чоруми ҳамин нақлиёт Эҳсон Қориев бо ҷароҳатҳои ҷисмонӣ ба беморхона бистарӣ шудааст. ҳодисаи роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг ҳамчунин дар шаҳрҳои Конибодому Панҷакент ба қайд гирифта шудааст, ки аз наандешидани чораҳои бехатарӣ аз ҷониби ронандагон ба вуқӯъ пайвастанд. Санаи 4 май тахминан соати 4:30 ронандаи автомашинаи тамғаи Мерседес Бенз Ғозиев Абдусаид Саидбекович, соли таваллудаш 1978, сокини ҷамоати деҳоти Мастчоҳи ноҳияи Мастчоҳ, ҳангоми ҳаракат дар километри 43-юми роҳи нақлиётгарди Хуҷанд-Конибодом, ҳудуди деҳаи ҷаҳонзеби ҷамоати деҳоти Лоҳутии шаҳри Конибодом, бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста пиёдагарди 61 сола Мурод Тоҳиров, сокини маҳаллиро, ки аз тарафи чап ба рости роҳ мегузашт, пахш намудааст. кӯшиш барои ҳифзи ҳаёту саломатии пиёдагар натиҷа надод, зеро аз шиддати бархурд дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ба ҳамин монанд дар натиҷаи бетаваҷҷуҳии ронанда ба самти ҳаракат санаи 13 май тахминан соати 20:30 риштаи умри пиёдагар Солеҳ Солиҳов, соли таваллудаш 1966, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ворӯи шаҳри Панҷакент канда шуд. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra Шодиев Меруҷиддин Муллобоевич, соли таваллудаш 1961, дар километри 69-уми шоҳрои Панҷакент Хуҷанд, бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста муқобили самти ҳаракати роҳ баромада пиёдагарди дар канори роҳ ҳаракат карда истодаро пахш намудааст, ки аз ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштааш дар беморхона ба ҳалокат мерасад. ин ҳодисаҳои фоҷиавӣ, ки тафтиши пешакиашон идома дорад, иштирокчиёни ҳаракати роҳ бахусус ронандагонро ҳушдор медиҳад, ки зимни идораи воситаи нақлиёт ба худбоварӣ роҳ надиҳанд ва ҳангоми нишастан пушти чамбараки мошин бо диққату эҳтиёткор бошанд.